ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи мо. имрӯза наворда 10 та мошинҳои фурӯшӣ дорем ки Toyota Camry, Opel Astra F-ҳо ва Hyundai Starex ҳастанд ки бародаро хоҳиш кардагӣ буданд. бо нархҳои арзонша дастрас кардем ва пешкаши шумо мегардонем ки нархҳо аз 14 000 сомон сар мешаванд. дӯстони азиз, видеонаворо то охир тамошо кунед. ба видеонавори мо лайк гузоред. дар комментаре нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор ҳастед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон мегардонем. агар шумо ҳамчунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, метавонед дар номраҳои имо ватсапи мо ки дар рӯи экран мебарояд равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастанд, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва дастгирии моро ҳам низ фаромӯш накунед. дастгирии шумо танҳо ин лайк ва обуна шудан ба канали мо мебошад. мо бошад видеонаворо сар мекунем, то охираш тамошо кунед. аз нархҳои мошинҳои имрӯза бохабар шавед ва имкон бошад видеои моро дар имо ватсапатон падилиста кунед. якум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. Toyota Camry ҳастад ки соли барояш 2011. сӯзишвориш танҳо бензин будай, кузови седан, объёмаш 2.4 гуфтагай. коробка передачаш механикай дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон камбудӣ надорад. родной краска, салон кожа, ягон задагӣ мега пӯсидагӣ надорад. сӯрошна фурӯхта мешавад. мега беҳуда илтимос занг назанед. танҳо харидори аниқ боша марҳамат занг занед. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 105 000 сомон мега бо савдо ҳам мешавад. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зане. маълумотҳои иловагиро аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дуюм мошини фурӯшиам ҳастад дӯстони азиз. Toyota Camry ҳастад ки соли барояш 2005. сӯзишвориш газу бензин будай, кузови седан, объёмаш 2.4 гуфтагай. коробка передачаш автоматай, дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100%, ягон мега камбудӣ надорад. савдо танҳо назди мошинта мега мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нақша 55 000 сомон мега бо савдо мешавад. танҳо дар назди мошин чихеле ки гуфтем. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. Opel Astra F ҳастад ки соли барояш 1997. сӯзишвориш газу бензин будай, кузов хетчбек, объёмша 1.6 гуфтагай. коробка передачаш механикай, дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола мега ҳуҷҷат дорад. ABS мега дорад. губкавад мега шидагай. хоб мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. нақша 30 000 сомон мега бо савдо ҳам мешидай. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз. Opel Astra F ҳастад ки соли барояш 1992. сӯзишвориш газу бензин будай, кузов хатчбек, объёмаш 1.6 литр гуфтагай. коробка передачаш механикай, дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мега газу бензин кор мекунад. хадавоиш созай, ҳуҷҷатош мега ҳастай, сӯрошна фурӯхта мешавад. сабабаш мега мақсад Россия мерем. мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон. нақша 14 000 сомон мега бо савдо ҳам мешида. ин рақамош дар рӯи экран марҳамат занг занед. маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. панҷум мошини фурӯшиам дӯстони азиз. Opel Astra F ҳастад ки соли барояш 1994.
сӯзишвориш гази бензин буда, кузов универсални, объёмаш 1.6 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Сӯрошна мега фурӯхта мешавад. Харидори аниқ бошад, занг занад. Мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравшан. Нақша 18000 сомон мега. Бо ягон мақсад харидори мега аниқ бошад, арзона мешидай. Ина рақамаш дар рӯи экран марҳамат занг зане. Маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунӣ. шашум мошини фурӯшиам дӯстони азиз Opel Astra F ҳастад ки соли барошаш 2001. Сӯзишвориш гази бензин буда, кузов универсални, объёмаш 1.5 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад ки 1 моҳ мега шидай мотор кардагем. Баъди мотор кардан танҳо мега бензин қадӣ гаштагӣ. Балонаша мега қариб нав 1 ҳафташи задагем. ҳуҷҷатҳошам нав кардагӣ 1 моҳ пеша. Хулоса ки 1 сола ҳуҷҷат дорад. Ҳамаш 100% танҳо мега мегирӣ, ҳай мекунӣ. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 16500 сомон мега. Ина рақамош дар рӯи экран. ҳар дар рақамош кор мекунад. Марҳамат занг зане, мошина харидорӣ кунӣ. ҳафта мошини фурӯшӣ дӯстони азиз Hyundai Starex мебошад ки бародарон Hyundai Starex гуфтагӣ буданд. аммо арзонтароша гирифтем, пешкашатон мегардонем. соли барошаш 2002. Сӯзишвориш танҳо газ буда, кузов универсални, объёмша 3 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. Маълумотҳои дигара мега мақсад тариқи телефон мефаҳмонем. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 38000 сомон мега. бо арзона мешидай. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зане. маълумотҳои пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, агар шумо ҳам чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорон мегардонем. ҳашта мошини фурӯшиам дӯстони азиз Hyundai Starex ҳастад ки соли барош 1999. Сӯзишвориш дизел буда, кузов универсални, объёмаш 1.8 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. дигар маълумотош мега тариқи телефон мефаҳмонем. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5. Нақша 32000 сомон мега. бо арзона мешидай. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зане. маълумотҳои дигара аз худи соҳиби мошин дастрас кунӣ. наҳа мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстони азиз Hyundai Starex ҳастад ки соли барош 2000. Сӯзишвориш дизел, кузов минивэн, объёмша 2 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. радной краска, салон тоза, ягон ҷо мега задагӣ пусидагӣ надорад. мошин сӯрошна фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 30000 сомон мега. бо арзона мешида. ина рақамош дар рӯи экран марҳамат занг зане. мошина харидорӣ кунӣ. даҳа мошини фурӯшиам дӯстони азиз Hyundai Starex ҳастад ки соли барош 1999. Сӯзишвориш танҳо газ гуфтагӣ, кузов универсални, объёмаш 3 гуфтагӣ. Коробка передачаш механика дар ҳолати мега хуби техникӣ қарор дорад. мега мошин ягон камбудӣ надорад. балонош 100%, хаддаҳои ҳама 100%, фақат мегирӣ мега ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нақша 22500 сомон мега. бо арзона мешидай.
ин рақамош дар рӯи экран марҳамат, вариантҳои арзиширо бидаед занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. дӯстони азиз, ин буд 10 мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. бародарони азиз, дар комментария нависед ки ба шумо кадом намуди мошинҳо дар кор астед. дар видеои оянда ҳатман пешкашатон гардонем. агар мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед, дар номраи имо WhatsApp мо равон кунед. дар видеои оянда пешкаши харидорон мегардонем. ва касоне ки дар канал меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ки обуна шуданро фаромӯш накунед ва видеои моро дар имо WhatsApp-атон падилиста кунед. хайр то видеои оянда.